алейкум бардоро сабҳону қарғани бардоро ғариб кадотон телефони мақсад 300 ма 400 ма 500 ма мегирен сабҳону қарғани 25 шаҳр нави вилояти Хатлон бардоро доставка ашоти ма бепулай телефону 6 мо гаран дора бардоро бихарем 25 шаҳр нави вилояти Хатлон ашоти ма доставка бепулай бардоро ғариб сабҳону қарғани дар қарған телефон фурӯш бардоро кадотон телефони беу дошта бошен ина биёрем битен болоштумтен телефони пачка iPhone 13 14 15 вардагем лобохе телефон дорум бардоро алиш болоштумда кадом дар шаҳри душанбе дар шаҳри ваъда дар шаҳри кулоб занг мезанед шумо бардоро телефон метен болоштум метен алишда фақат магазин қарған мен магазин якасмон алиш болоштумда фақат айпеш га мезанам бардоро TikTok лайкора бизане видеои нав мекунам ва шумо намия ба дар YouTube ҳам бардоро TikTok пул қата хел бардор нада дар YouTube ҳам канал дорум дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб занед YouTube дам канали химай дар YouTube ба ҳарфои тоҷикӣ телефон тиҷеб занед бардоро лобохе телефону Honda дор Realme дор Tecno дор лобохе телефона биёрен ман мехарам фуратон алиш мекунам бардоро телефонтон битен болоштумтен iPhone гизала овардагим болоштумтен телефони гизала овардагим iPhone 13 14 15 лобохе телефон овардагим бозори фаровон дам унҷа шогирдомай дукони 121 да шогирдомай бозори фаровони қарған дам точка дорум бозори фаровон дукони 121 бардоро апане худо бошен лайкои ра бизанед видео паша хел бардоро ай нарх но телефону бухарша бардоро ғариб бихарен ай 200 ма телефон сар кардагим то 15 20 ҳазоро бардоро дорум доставка ашоти ма бепулай 6 мо кафола дора бардоро дар пане худо бошен